салом алейкум дӯстони гиромӣ. Навори имрӯзаи мо бахшида шудааст ба Earth Google.com, яъне Google Земля низ бо ин ном низ машҳур аст. Ин захираи интернетӣ ба мо имконият медиҳад ки кураи заминро аз сайёра мушоҳида кунем. Яъне ин модели кураи замин аст ки ба воситаи он инчунин мо метавонем маводҳои интерактивӣ ё ин ки чандрасонавӣ созем. айни ҳол мо бисёртар ба сохтани видео машғул мешавем, яъне як видео тур месозем ки ба Тоҷикистони азизи мо бахшида шудааст. Барои ин пеш аз ҳама Тоҷикистонро дар он меёбем дар харита ва ба болои вақте ки Тоҷикистон зоҳир мекунем, онро ба закладка, яъне ба ҳамчун як барга ба харитаи худ, ба рӯйхати худ дохил мекунем. акнун мегузарем ба душанбе айнан бо ҳамин роҳ дохил мекунем ба рӯйхати худ ва якчанд мавзеъҳоро дар Душанбе, ин боғҳои алоҳида аст, боғи рӯдакиро айни ҳол дохил кардем ба рӯйхати худ. биёед бо ягон боғи дигарро меёбем. фарз кардем боғи ботаникӣ ба воситаи пахш кардан ба ин байрақча ба рӯйхати мо дохил мешавад. ин боғи учоб аст ва ҳамин тариқ якчанд мавзеъҳоро аз ҳар ҷои Душанбе аз ки дар он ҷойгир аст мо интихоб мекунем ва ба воситаи пахш кардан ба болои номи он мавзеъ ва дар равзанаи худи кушодашуда ба воситаи пахш кардан ба байрақчаи худака ки дар қисми поини чапи он ҷойгир аст, онро ба рӯйхати худ дохил мекунем. акнун барои ба навор гирифтани видеотури мо бояд яке аз барномаҳои, масалан ман барномаи Coral Screen Capper истифода мебарам. ин барнома барои скриншот, яъне аз экрани компютер навор гирифтан ба мо ёрӣ мерасонад. барнома ҳангоме ки кушода мешавад, мо метавонем танҳо он қисмати экранро дар он интихоб кунем ки дар шакли видео ба навор гирифта мешавад. мо қисматро интихоб кардем, яъне ҳаракат мекунем ки тамоми қисмои асосии видеои мо дар ҳамин қисмат ҷойгир шуда бошад, яъне сайёраи кураи заминро низ дар он ҷойгир мекунем ва ба ин тугмачаи рекорд пахш мекунем ва инак яко як ба болои он пунктҳои рӯйхати мо заштан мегирем. яъне Душанберо интихоб мекунем, парки рӯдакӣ, боғи ботаникӣ, пас аз он парки Лучобро интихоб мекунем. албатта байни онҳо каме фосилаи вақт лозим аст, то ки хонандаи мо имконият пайдо кунад ки хонад ки номи ин мавзеъ чӣ гуна ном аст. мегузарем охирон ба парчам, бармегардем ба Душанбе, яъне масштаби харитаи мо ба миқёси Душанбе бошад. пас бармегардем ба Тоҷикистон, яъне ба воситаи пахш кардани тугмачаи F10 мо чунин наворро ба нашр мебинем ва бубинем ки чӣ гуна пас аз кор кардан ин навор аст.